чихеле ки шумо медонед ман дар мавзӯи хайрия дар видеоам реклама намекунам ва ин мавзӯе ки мо гап задистам иам барои ман ҳамчун як мавзӯи хайрия ҳисобида мешавад. Барои он хотире ки ман мехоҳам чизе ки мардум дига хеле мефаҳмад ҳамура чӣ қадаре ки метавонам ҳам хеле правилно карда фаҳмонам. Яъне ки дар комментария менависанд да чиво хашм қатӣ ки худо хорд кунад худо фалон ихе барое ки ту дар бораи ворух гап назадӣ дар бораи дигараш. Бардор сар мекунем аз як ташки политика гуфтани гап ҳастай, военӣ гуфтани гап ҳастай, амният гуфтани гап ҳастай. ҳар як смиу рӯзноманигору маҷаллаву дигар чизо ҳастай. ин чизои официалниан. ҳар як кадоми ҳамин сохторҳо махсус ба худшон вазифа доранд. ҳастанд корҳое ки махсус одами дахлдор бояд дар ӯ кор дахолат кунад. Чӣ ба нишон наметӣ, чӣ ба дар ҷай хеле кор рафтесай ту нишон наметӣ. Барои он хотире ки аюҷа мо материал монем ё ки дар бораи уҷа гап занем, барои ин кора кардан ҳастай махсус рӯзномаву маҷаллаву рӯзноманигорое ки телевизион да ё ки ягон ҷой дига да хабар метан. Уво официални хабара метан. Яъне ки хабаре ки дар боло тасдиқ шудагиай ва иҷозат дода шудагиай ки ҳамин хабара бояд ки дар ҳамагон паҳн кунад. Я блогери айқади ра ки ягон кас ба видео снимат кардаги додагиаша ҳуқуқ надорад ки дар ин хел чиз ира паҳн кунад. Барои он хотире ки агар ки ту ҳуқуқа бидонӣ, агар ки ту хизмат кардагӣ бошӣ, маънои понятияи военни тайнара медонӣ чие? Яъне ки сири ҳарбӣ. Видеоро ман дидам дар Instagram буд, YouTube буд ки нақша кашидесиям барои дальнейши планшон аз тарафи Тоҷикистон. Ҳамин видео пок зиёд дар интернет паҳн кардагиай. Ман ҳайрон мешавам. Фикр мекунем ки беғарзай тоҷико ин видеора ӯ тараф намебинад. Шумо чӣ хехтона тасаввур мекунем ки ӯ план чӣ гуна план мешавад дар ҳолате ки ҳариф уже медонаш. Серьёзно бародарам хе туп истодагиан як аз баромад кардаистай планшона гуфтаистай ки дал чикор бояд кунем. Ҳамин видеора паҳн кардагиан. Барои хабар шумо палубом хабар меёбем ки чӣ гап шидесай, чӣ гап рафтесай, чӣ гап нарафтесай. Ҳаст рӯзноманигорое ки филтрованӣ шудагиай информатсия, яъне ки иҷозат додагиай ки дар ҳамин маълумоте ки шумо пешниҳод мекунед ягон чиз ба зарари худи мо нест ва пешниҳодш кунед. Баъдан ро пешниҳод мекунанд. Давлат амният дора, военӣ дора. Ин хел корда ба блогер, ба санъаткор, ба дигараш давлат эҳтиёҷ надора. Ба як сухане ки шумо менависед, ту чӣ ба хаб кардӣ, чӣ я блогер хел гуфт ки ворух мо бо тем тамом кор ҳал шуд. Не бародаро. Дар ҳолате ки мо реални дар кор шудем, агар яъне ки ҳамара мо вақти мо гуфтем ҳам ти комментатора, ҳам мои блогера, ҳам дигар санъаткор, рӯзноманигор ё ки дигар корош бошад. Агар дар ҳолате ки мо лозим шавем, ҳамаи одамое ки солиманд, ӯ военни билетора духтар гузарондагӣ ё ки ягон касал гузарондагӣ гирехтагӣ бошӣ, хизмат накардагӣ бошӣ, фарқ надорад. Худо бигӯен ки ҳолат ба урза нараса. Агар не Трамп дар кор мешавад. Дар вақт солдатое ки ҳастанд дар ин хел муноқишаҳо, солдатое ки айни замон яъне ки активниянд, ӯо рафта ҳифз кардасанд. Дар ҳолате ки дар кор шуд дополнительни сила ҳастаи солдатои запас, одамое ки уже хизмат кардагиянд. Баъдан гуфтам айҳади бад безеб шид, ҳама мехиза автоматошон дар дастшон мегиранд, мераванд ҳифз мекунанд. Мақсади гап ҳамине ки шумо ҳавлӣ доред дар хонатон. Мехоҳем ки як пораи ҳавлитона як каса битен, намехоҳем. Ватанам ҳамин хелай, заминам ҳамин хелай ки як пораша албатта ки ту намехоҳӣ як каса битӣ. Иш понятно. Ҳамин хелам ҳар як шаҳрванд, ҳар як одаме ки дар ватан истиқомат мекунад, намехоҳад ки як пораи ватанша як одами ай берна бия бизана бигирад. Намехоҳад. Тасдиқ кардан, доказат кардани вафодорӣ ба ватан и сухани хеле ҳавоӣ нест. И дар амалай. Дар амал ки мекунад? Дар амал солдатои бечорае ки реална дар хизматанд, реална автомат дар дастшон, яроқ дар дастшон, шабхов нестанд, мора муҳофизат карданд. Ана ван реални одамое ки дар амал мекунанд. Ман намефаҳмам, хайб понятно, хайб яъне ки темаи мавзӯи реални мавзӯи ки ҳамин дани момент острия, дани момент обсуждение. Агар дар ҳамун тема бикунӣ, типа просмотр мегирӣ, типа ҳамаи молодец шернар мегӯянд та. Но наход дар камбудӣ, дар проблемаи ҷомеа, дар як муноқишае ки байни, яъне ки дар дуруни ватани худ рафтед, дар ҳамун хези хайб кунӣ. Ман намедонам бисёриё дози мумкин маъқул бишава нашава, но ман сидқан патриота, сидқан одаме ки действительно ватанша дӯст медорад, сидқан одаме ки ватанша действительно ҳифз мекунад, ман дар ӯ намебинам. Яъне ки дар чиш, дар калимаш, дар суханаш мо ихе кадем, мо ухе кадем, ё ин ки видеообращение мекуна, ҳақорат мекуна.
ту чӣ хеле патриётӣ? Ту бояд ҳал кунӣ, ба договор ҳал нашид, ҳолат ки агар ки ба ҷанг хест, ту бояд ба ҷанг омода бошӣ. Ҳо мо мефаҳмем ки ту действительно патриот будаи, ҳифз мекардаи ватанта. Ӯ сухани ӯ видеообращение ки ту дар Instagram мекунӣ, дашном метӣ, ӯ чӣ намуд ҳалли масъала мешавад? Чӣ намуд ака противник ту медиҳай ки ту ҳақоратш кардӣ, мегуфта хай бе ҷанг накунем ки мара ҳақорат кардисай? Наоборот, ту ғазаб мехезонӣ. Барои чӣ дар вақтҳои дар замони пешина ҷангу шӯриш солҳои дароз давом мекард, то чанди замона пешрафтан гирифт, ҷанг кам шид, барои он хотире ки одамо ум нишиданд. Одамо ба роҳи дипломатӣ тавонистанд ки муноқишаҳоро барҳам битанд ва ҷанг накунанд. Бе ҷанг ягон проблемае ки байн меояд ҳал кунанд. Яъне ки уже ба муноқиша хестан уже плани бе шидагӣ ҳисобай. ҳаракат бояд кунӣ ки ба муноқиша нахезад. Ба муноқиша, ба ҷанг хестани ҳамин хел проблемаҳо, ба конфликт сар задан аз хотири нофаҳмоиҳо мешавад. Аз хотири як сухани ноҷо мегӯй, аю тараф противник да намефора, ӯ ҳам ҳамин гапа мега. И карата ай қатъи 2 каса ҷамъ мекунӣ ки биё 2 каса бигем, ӯ 4 каса меёра, мега биё 4 каса бигем. Ай сухани бад гуфтан монда мешаванд, мега биё 2 сангш бизанем. 2 санг мезана, и параги мега биё 4 та санг биёри ҷа, 2 санг қезесай. Баъди 4 санг аю параги мега 8 та санг биёр. Баъд ӯ тараф як границада як солдат рафтеса, нигоҳ мекунад ки сангшапак еста, мега ҳамватани моро сангшапак еста, я тир мезанад. Я тир ки аюсад, аюс мешавад 2 тир. Аҳамият бидем ки ман чӣ сар кардам. Ай сухан гап қатъӣ. Барои ҳамин одамое ки сухани бад мегӯянд, сухани рафтори бахтон фикр мекунем ки мо дастгирӣ кардесем. Дастгирӣ ба сухани бад намешавад. И поддержка нест, ба ту типа видеообращение кардӣ, ҳақорат кардӣ, баъди худ ту поддержка кардӣ. И поддержка нест. Поддержкаи ту бихез агар ки лозим боша, яро қабутанта даъват кардан рафти но поддержкаи ё ин ки лозим набоша, агар солдатое ки ҳозир дар уҷа сами хичона гузоштесиянд, поддержкаи ту давом мешавад. Бихез бира рӯҳияй, молияй, физическая ягон намуд поддержкаи кун ки инайра мо бигем поддержка. Ё ки агар гапат бигзара, одами влиятелни бошӣ, противник да ҳақорат қатъӣ не, ҳақорат ин роҳи ҳал нест. ҳақорат агар роҳи ҳал ки мебуд, ай ҳаф-ҳафи 2 саг охирон ба хойдан мубаддал намегашт. Ам 2 сага бе, ай 7 мега, 7 мега охирон да хой-хояк сар мешавад. Барои он хотире ки ҳамун ҳафи саг ба монанди ҳақорати одамизод ай. Ҳақорат ягон конфликт ҳал намекунад. Чӣ фикр кардӣ, ки ман видеообращение мекунам, ҳақорат мекунам, ҳал мешавад ҳама? Не, и ҳал намешавад. Видеообращение карден, ҳақорат карден, тоҷикое ки через Қирғизистон омадан, ӯ да ҳолат безеб шид. Ӯ гунahгор буданд магар? Не, гунahгор набуданд. А чӣ ба ӯ хел кардан? Барое ки ӯ тараф ғазаб дошт. хайп фаҳмидем, о хайп, баъд нахоҳад дар трагедия бихезен хайп кунем. Ятш мехеза видео мекуна, ма хел дигар рӯза таш, шери нар маладес. Шерои нар дар марзанд, шерои нар хизмат кардесанд, шерои нар ватана ҳифз кардесанд. Гап қатъӣ бля гапи холи қатъӣ ватана ҳифз карда намешавад. ҳар як шаҳрванди ватандор, яъне ки бигем патриот, ватандӯстдор, албатта ки омода барои ҳифз кардани марзу бӯми худаш, барои ҳифз кардани ҳар гӯшаву канори ватани худаш. Не ки ватан бесоҳиб нест. ҳар корда, ҳар сохторҳода одамо ҳастанд, ба махсус корҳо вобаста шудагиянд ва давлат плани худша дорад. ҳозир айни замон як муноқишаи майдаа ки рафтеса буд, уже ҳал мешавад. Дар инҷа ҳаст солдатҳо, ҳаст сарбозое ки дар ҳамин кор вобаста шудагиянд. Агар мабудо ки лозим шид, офитсерои запас мераванд. Агар ҳолат дар ҳадди бад ки гузашт, ҳамон клавиатурачи ки ту дар пушти экран шудагӣ, тура меравад. Но мо умедворем ки кор ба ин дараҷа намеравад. Охири видео мехоҳам бирасонам, ҳамаша дар ҷои худаш монам, яъне ки шери нар кияй, ки дар Асан гуфтан дар кор, ки дар Раҳмат гуфтан дар кор, шерои нар блогере ки ҳо мо хе кардем мега, он нест. Шер нар ҳамое ки ӯ дар уҷа хизмат кардеста, ватана ҳифз кардеста. Подмена понятия накунем. Ҳар чиза дар ҷои худаш монем.